Деҳқон бошӣ, шудгор кун. Албатта, як рӯзи баҳор пур кунад анбор. Уфи. Охе, чикор мекарда бошум? Эй, ака, ину кор да рафтан дар кор, о шиками гӯшна рафта нашавам. Уф, дар ин хона дод ба кӣ бугум? Дод та ба кӣ мегӣ? Вая, охе, дар ин хона як кайвона, як келуне боше, ки сари вақт як, охе, чой дам куна, сари вақт як авқот куна, ки, охе, бихӯри, ай пи корот биравӣ. Баландам бигӣ, ҳеч намешунава. Не, аку шӯрбо не, шӯрбо не, я ялама намекунӣ, бугӯ. Вой, ак шӯрбо, ин шӯрбо барои хӯрдан монам, ки накунӣ, барои як шӯрбое намекунӣ, ки дар рӯи ҳавли ҳамин бӯи шӯрбо, охи, дам додан гирӣ, ки кам-кам бӯ кашидан гирӣ. Намедонам, аку мегӯян, ошпазо ай бӯи авқотшонам сер мешаванд. Уф, як келине ниёфтем, ки як келине ниёфтем, ки ҳамин даргоҳо овод куна, сари вақт як авқот куна. Боби. Ҳа, биё, келинҷон. Ҳози ҳамин ҷида иноли кор до нарафтем, Боби? Аку рафтесам, не, рафтаниюм. Аку мерафтуму, бо чун мегӯм, ки иқак бестум, бабрам. Намедонам, хай, Боби, местем, ба мерен ё ки мерен. Ҳамин як савол дорум тоно, Боби. Яке агар, хай, майли, майли. Мегӯм, Боби, ҳамин ай чӣ рӯзе ки ман ҳамин бачи шуморо гирифтум, рӯзоно ай саҳарӣ то бегар баҳонаи кор мекунад. Хай, хонада неста, иш майли, не ки бо ҳамин бегаҳ мешавад, ай кор мерояд, яқат куҷо мера, ман намедонам, Боби. Мера, худи ӯ лаблаби рӯз суб дамидан меояд, бо меояд, як саат меса, либосашо алиш мекунад, ай сари нав мехеза, мера кор да. Ман анака ҳамин бачаи ту қити чӣ кор кунам, Боби, чӣ кор кунам? Қити бачима кор накун. Вақте бачам нест, ба кор кун. Чӣ кор кунам охи, Боби? Охи, ҳами як секретай шумода гап мезанам. Ҳа, ҳа, як секретай, як секрети, ки ӯ ҳама мардора дар доми занак меғалтона. Агар вайре ки бидонӣ, мардак шуво омода хонада ховай. Ва рӯзам ҳеҷ ҷо намера, шуван дар пешат места. Мегӯянд, ки ҳамун бародарои урусии ма мегуфтанд, ки путь к сердцу мужчинам через желудка. Фаҳмиди, ако? Не, Боби, ман нафаҳмидам, охи, и чӣ маъне дора, ак? Мегӯм, ки яъне ки агар хоҳӣ, ки дили шавҳарта ба даст биёрию шавҳарро дӯст бидорату ай гапат берун нароя, сари вақт авқотҳои, ҳамин хӯрокҳои беҳтарини бамаззаи балаззат бипаз, ки вай ҳамин бихӯра, ошиқи ту шидан гира, ҳамин бихӯра. Ина ҳамин дили мардака фақат ба воситаи авқотҳои бамазза меёвӣ, бача. Фаҳмидӣ, духтармо? Э, Боби. Лабай. Мегӯм, ин хе ки боша, значит, вай пеши ҳамо арӯсо авқотхӯрӣ мераҳа. Ҳамсоя, чӣ хеле созӣ? Созӣ, ҳамсоя? Тарақ парақ, овози тарақ парақ. Ҳа, инами овози тарақа шида. Тарақа шид ку. Ҳами каструл ай ку, каструл ай дасти зина ғалтид. Тинҷа, тинҷа. Ассалому алайкум ака. Салом алейкум, ҳамсоя, сози, тинҷӣ? Шукр, шукр, раҳмат. На ки бовар кун, ҳамсоя, айрӯзи худ кӯчиди омадӣ. Ин ҳами ҳар рӯз айхони худ ҷангу ҷанҷолу шақшиқу ваввиқу тирақа пирақа ичиги пае. Ҳамсояҳо будод омадан. А, ту хони маро дар назар дорӣ, а? Ао, хони худо худ ака. Ҳамсоя, ҳами ахмақ шидем, бовар кун. О, чӣ гап шид? Инам як пишак гирифтем, пишак. Ҳа. Бурои ҳамин муш қипидан чи охи? Як пишак гирифтем, ҳамин қадар пишики беақл, бетамиз ай, инам гӯшни мемона ку. Карсон ин уну мезана, чапа мекуна. Инами сковородкир Пишак. Ой, пишак. Сковородкир мезана, чапа мекуна. О. О, ину мисол ягон вақт манту мекунӣ ку, манту қузун ай ку, ягон манту панту вай манту қузону чап, дранг пранг стил дар вай мезанам, дранг пранг иш дар туғоро мезанам, хеле ҳами пишак безор кидаймона, а? Ҳами пишика занак чӣ меган? Анда қитиш хеле вай айда. Ҷанҷоли ай. Е, ту боша, аҷали пишак расид, бугӯ. Чуа? Нав янгам ҷангу ҷанҷол дошт, ки агар айдари хона бидрои, гуфт, калитои хонаро айдастш мегирим, хушу дафт мекунам ай хона. Мардак, э мардак, э мардак! Лаба, занак. Чӣ гап шиди? Ай кор омадӣ, дар дарни мошина чишти, хонаам намедроӣ, бои сарта хам карди, ягон гап шид? Проблема, занак, проблема, я проблема вазбина. Э, хаяки проблеми дунёеро биги, ҳар рӯз омадан мегиру дигар рафтан мегирад. Чӣ гап шид, мардак? Охи, э вой, намеши, охи, занак. Я проблеми вазбина мегӯм. Я проблеми вазбинайта? Не, пули заправка пулиам дорум. Обед пулиам дорум, гап нест. Не ки проблемай. Ма туро 10 бор мегӯм, мардак, ту айрӯи анча манча гупу кор худто асабонӣ накӯ, бо ягон касалди гирифтор мешӣ. Чӣ гап шидай, ту сарта дар болои рул монди бо, ҳа? Охи, вой, проблеми вазбина мегӯм ку, охи, Э, проблема. мардак, чӣ гап шид охи, бугӯ. Ҳамин проблема бурои ту кишида боша, значит, бурои мам шидиге, омо я оилаем. Ма даҳборо бор мегӯм, ки мардак, чӣ гапе кишид, нагӯ, ки ай ма тоқа проблема, ай ту аймаи надора. Ҳар чизе ки проблеми ту шид, значит, ӯ проблеми мам ҳастай ё не? Чӣ? Ҳамин хел охи. Агар проблема шава мада, мо бояд як ҷое ҳал кунем ша. Охи, мардак, ҳов, охи, якҷоя ҳал мекунемша, якҷоя. Ҳамин проблеми ту проблеми мам ҳастай. Дига ҳаме ки омадӣ, нагӯ, ки ма я проблема шидай бирои ма, бугӯ, ки бирои худмон проблема шидагиай. А, шид, шид. Яъне проблемаро бугум, ки ай ҳардумон ай, охи, ҳо. а? Худум Мардак. тоқи фикр бояд накунам. Не. Худум Не. тоқи бояд азоб накашм, охи, а? Не, мардак, не, не. Проблема ҳардумон шидига, а, значит? Ҳо, ҳо. Ана ку. Шид. Бугӯ, чӣ гап шид? Шид, занакҷон, миён та мустаҳкам бабанду. Проблемамон ҳамие, ки секретаркамон айку, секретаркамон ҳо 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 ҳомиладор шидай.